ассалому алайкум ба ҳама ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман мисли ҳар вақта бо шумо автори ин каналам. хотиррасон мекунем ба ҳар як бародармон ки мо канали нави худро кушидем ки номи вай каналам мошини фурӯша. бисёр навор дар ӯ канал мебураям, мошини арзоне ки шумо ҳайрон мешед дар ӯ канал мебураям. боз мо як конкурс ташкил кардем ки конкурсда 1000 сомоно, яъне ки 1000 сомона не бародаро, як телефони хуб ва 500 сомон мондагием. метавонед дар ин конкурс бозӣ кунед, иштирок кунед. ягон чиз нест бародаро, фақат шумо дар канали намо медироед, подписатсия мекунед ва ҳатман занголачаро зер мекунед. халос бародаро, шахсе ки 1000 сомон, яъне ки якум туҳфаро мебара, як телефони хуб мегирем ва мебарем дар хонашон, дар оилашон, дар модараш туҳфа мекунем аз номи писари ғарибаш ва диям одам боша 500 сомон падарка мекунем. ҳатман бародаро, шартҳои осона, ҳатман дироен иштирок кунед ва соҳиби туҳфа гарден. ягон чизи қини надор бародаро. медироем фақат дар канали нав ки дар описание ва дар комментария аст, подписатсия мекунем. тамом бародаро, на халява 1000 сомон 500 сомон яъне бурд мекунем. марҳамат бародаро, дироем ва моро дастгирӣ кунем. хуб, навори имрӯзаро сар мекунем. бо диққат тамошо кунем. якум мошини фурӯши Opel Astra F ки соли бароришаш 1990, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензину газа, коробка передача, мошин механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ. мошина аккумулятораш навай, ҳамаш мотор, ҳамаш 100%. нархша бошад 13000 сомон мега, ба рубли ҳозира 99000 рубл мешавад. бо мошин савдо ҳам дора. марҳамат, занг занед бародаро. бисёр бародаро дар комментария нависта буден. занг занед, маълумоти бештарро дастрас кунед, муомила кунед. хуб бародаро, мегзарем ба мошини навбатӣ. мошини навбатӣ ваз 21099 ки соли бароришаш 1990. объем мотори 1.3, сӯзишвориш бензину газа. коробка передачаи мошин механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ҷаббор расулов, ноҳияи ҷаббор расулов. нарша бошад 7000 сомон мега, 53000 рубли русӣ мешавад. мошин бо савдо ҳам мешавад. номерош дар рӯи экране. марҳамат, занг занед. номерош 00, яъне мегафони тоҷикистон бародаро. аллахон нашен, занг занед, маълумоти бештарро дастрас кунед. мегзарем ба мошини навбатӣ бачаҳо. ваз 2110 мошини навбатӣ, соли барориш 2006, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газа. коробка передачаи мошин механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша бошад 15000 сомон мега, ба рубли ҳозира 114000 рубл мешавад. бо савдо мешавад. хуб, соҳиби мошин чӣ мегӯяд? мошин дар ҳолати хубай, документош то февралай, хадавош 100%, комфортния, гарантияш хати. мотор 1.616 намезана ременташ ва ду тирезаи пеш электропакете, центри замок пул хати кушода мешавад. обогрев сидени, яъне ки ду сидени пеш, обогрев сидения. марҳамат бародаро, номерош дар рӯи экране. занг занед, маълумоти бештарро яхчон дастрас кунед ва муомила кунидам фаромӯш накунед. мошини навбатӣ бачаҳо ваз 2107 ки соли бароришаш 2003, объем мотори 1.4, сӯзишвориш бензини ходия, коробка передачаи мошин механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша бошад 5000 сомонӣ мега, ба рубл 38000 рубле мешавад. ва номерош дар рӯи экране. шахсоне ки интересоват кардани мошина, марҳамат, занг занед, маълумоти муфассала аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. марҳамат. мегзарем мо ба мошини навбатӣ. мошини навбатӣ ваз 21099 мебошад ки соли бароришаш 1998, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензин ва газа, коробка передачаи мошин механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша бошад 6000 сомон мега, ба рубл 45000 рубл мешавад. бо мошин савдо ҳам дора. марҳамат бародарои азиз, номерош дар рӯи экране. занг занед, хитон маълумоти муфассалтара дастрас кунед аз соҳиби мошин. мегзарем ба мошини навбатӣ. мошини навбатӣ BMW тройка мебошад ки соли бароришаш 2000. бисёр бародаро дар таги комментария нависаги буден ҳамин мошинҳоро. сӯзишвориш бензин газа, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша бошад 54000 сомон мега, 417000 рубл мешавад. бо мошин савдо ҳам дора.
номерош дар рӯи экран аст. хуб соҳиби мошин мегӯяд ки мошин климат контрол аст, мултирул, автопилот ҳаст, дилнёш лифт аст, полни салон кожа, кондитсионер кор мекунад, мошинча спортивния мақсад. марҳамат бародарон, номерош дар рӯи экран аст. занг занед, маълумоти муфассалтара худтон дастрас кунед. мегзарем ба мошини навбатӣ. мошини навбатӣ ваз 21099 ки соли бароришаш 2004 объем мотори 1.5, сӯзишвориш бензин ва газа, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша бошад 8000 сомон мега, ба рубл 61000 рубл мешавад. бо савдо ҳам дорад. номерош дар рӯи экран аст. занг занед. номерои мегафони тоҷикистон аст. марҳамат бародаро, занг занед, маълумоти бештара дастрас кунед худтон. хуб мо мегзарем ба мошини навбатӣ. мошини навбатӣ мо Opel Astra F мебошад ки соли бароришаш 1995, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензини холия, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша бошад 35000 сомон мега, 270000 рубл мешавад. мошин мега мошин камбудӣ надорад, ҳамааш навай 100%. номеро дар рӯи экран аст бародаро. марҳамат занг занед, маълумоти муфассалтара худтон дастрас кунед. мошини навбатӣ бачаҳо Toyota Camry аст. аниқтараш Toyota Camry 1 аст. соли бароришаш 2003, объем мотори 2.4, сӯзишвориш бензин газа, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша бошад 36000 сомон мега, ба рубли ҳозира 354000 рубл мешавад. бо мошин савдо ҳам дорад. мошин ҳамаи таҷҳизотро қариб дорад. номерош дар рӯи экран аст. занг занед, маълумоти муфассалтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ бачаҳо Opel Astra F мебошад ки соли бароришаш 1994, объем моториш 1.6, сӯзишвориш бензин ва газа, коробка передачаи мошин механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша бошад 15000 сомон мега, 115000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин мега мошин камбудӣ надорад. илтимос шахсоне ки намехарен занг назанед, ғам натиҳед. номерош дар рӯи экран аст. шахсоне ки мошина интересоват кардаганд, марҳамат занг занед, маълумоти муфассалтара дастрас кунед. хуб мегзарем ба мошини навбатӣ. мошини навбатӣ Nexi Daiwa ки бисёр бародаро нависта буданд соли 2012 ба навор бигӣ. марҳамат бародаро, соли 2012, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензини холи, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати беҳтарини техникӣ қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. нархша бошад 24000 сомон мега, ба рубли ҳозира 184000 рубл мешавад. бо мошин савдо ҳам дорад. марҳамат бародаро, занг занед, мошин навай ва маълумоти бештара дастрас кунед. мошини навбатӣ бачаҳо Hyundai Starex аст ки соли бароришаш 2000 сол аст. объем мотори 2.5, сӯзишвориш дизел саларка аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша бошад 16000 сомон мега, бо мошин савдо ҳам дорад. ба рубли ҳозира 123000 рубл мешавад. номерош дар рӯи экран аст. шахсоне ки ҳамин мошина интересоват карда буданд, марҳамат номерош дар рӯи экран, занг занед, маълумоти муфассалтара худтон дастрас кунед. мошини навбатӣ бачаҳо Opel Astra F мебошад ки соли бароришаш 1990, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензини холия, коробка передачаи мошин механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша бошад 14000 сомон мега, ба рубли ҳозира 107000 рубл мешавад. бо савдо мешавад. номерош дар рӯи экран аст. марҳамат занг занед, маълумоти бештара дастрас кунед худтон. мошини навбатӣ бачаҳо Nexi Daiwa ки соли бароришаш 1994, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газа, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Турсунзода Регар. нархша бошад 9000 сомон мега, 69000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин мега сабаби фурӯхтан пул лозим аст, срочно фурӯшия. марҳамат занг занед ва маълумоти бештара дастрас кунед. мошини навбатӣ бачаҳо Nexi Daiwa соли бароришаш 1996, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газа,
коробка передачаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар шаҳри Душанбе нарша бошад 10,000 сомон мега 76,000 рубл мешавад. бо мошин савдо ҳам мешавад. соҳиб мошин мега харидори аниқ занг зана, савдои хубам мекунам. марҳамат бародарон, номеруш дар рӯи экран занг занед, маълумоти бештар дастрас кунед. ва бародарони гиромӣ, фаромӯш намекунед дар канали Дим ки конкурс рафтеса, ҳатман подписатсия мекунед. фақат шумо подписатсия кунед, зангулачаро зер кунед ва соҳиби 1000 сомон ё ин ки 500 сомон гардед. бародаро, ҳатман подписатсия кунед дар канали Дим. танҳо дар оҷо мошини арзон мебарояд. арзон. ссилкаи канали Дима дар комментария ва дар описания мемонад. бародаро, ҳатман дроен, обуна шен, моро дастгирӣ кунед. видео дар иҷа ба охир мерасад. хайр бародаро, то навори оянда.